ҷавонеро дидам, ки 12 сола буд, аммо кори кардааш, ақлаш, рафтораш мисле ки марди 40 сола ҳаст. аммо марди 40 солаеро дидам, ки кори кардаи ӯ ҳатто як кӯдаки 10 сола ҳам намекунад. ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарону хоҳарон ва шахсоне ки ба шабакаи мо, яъне ба шабакаи Корвони Умр меҳмон мешавед, наворҳои моро тамошо мекунед. ба шабакаи мо обуна шавед, подписатсия кунед ва баъдан аз наворҳои мо бохабар шавед. иншоалло наворҳои баъдии мо ҳама ба фоидаи худи мо ҳаст. бар ҳамаи мо шумо маълум аст, ки дар айни замон бисёр шикоятҳо мешунавем ва мегӯянд, ки танқиди ватан мекунанд, ношукрӣ аз ватан мекунанд. мегӯянд мо сарсону саргардон дар ғарибӣ гаштем. аммо намедонанд, ки ғарибӣ ин ибодате бар Парвардигор аст. яъне чӣ хел? агар мо дар ҳаминҷа барои музди меҳнат, барои нафақаи оиламон кор мекунем, агар аз сидқи дил бошад, агар пули ёфтаи худамонро ба ҳар ҷоҳои ҳаром ифлос сарф накунем, худатон хуб фаҳмидед чиро дар назар дорам. ҳамон кори кардаи мо гӯё ки ба Худованд ибодат карда истодаем. зеро ки мо барои музди меҳнат, барои нафақаи оилаамон аз хона баромадем. аммо аз саҳар то бегоҳ кор мекунем, миёндард, сардард, гушнаву ташна. вақте пулро ба даст меорем, пули калон аст, аллакай худро бой медиҳем, мерем дар ҳар ҷо пулро сарф мекунем, дилхушиву дигару дигар. баъдан чӣ кор мекунем? бепул ки мондем, мегӯем ки эй воҳ. баъд шикоят сар мешавад, ватанро танқид мекунем, ин хел мекунем, он хел мекунем. наворе ки шумо дидед, як марди 40 солаи ҳаст, ки бовар кунед ҷавон аст, ҷавонмард аст, аммо кори кардаашро бинед. баъдан чӣ ҷои шикояте ҳаст? вақте чунин ҳолатро мардум мебинанд, шумо масту ҳаст гаштед, ҳеҷ кас фикр намекунад, ки инҳо проблема надоранд. ҷавонҳое ки ба дастатон пул меояд, ба ҷои ҳар хел ҷойҳо сарф мекунед, баъдан проблема болои проблема мешаваду шумо доду войро ва танқидро зиёд мекунед. мо ҳеҷ гоҳ ношукрӣ аз ватан накунем. мо ҳеҷ гоҳ ношукрӣ аз миллати худ накунем. мо ҳеҷ гоҳ ношукрӣ накунем, ки дар ватанамон кор нест, ин хел нест, он хел нест. ҳо шумо ғариб шудед, мусофир шудед, кор кардед. иншоалло агар бо роҳи рост бошад, худованд чунон баракаташро мерезонад, ки шумо дигар ҷамъ карда наметавонед. масалан чӣ гуна? 1 сол кор кардед, 2 сол кор кардед, баъдан дидед, ки ҳеҷ чиз нашуд, шумо тозаву озода гаштед, мақсад пок гаштед. фикр накунед, ки шумо дар 1 сол бой мешед, дар 2 сол бой мешед. худованд мегӯяд, ки дергиру сахтгир аст. агар кори бад кардед, дер мегирад. агар дод неъмат аст, агар надод ҳикмат аст. ҳар коре ки мекунед, агар аз пасаш ягон кори хайр ояд, ин неъмати Парвардигор аст. агар кори хайр кардеду ягон чизе наомад, ин ҳикмати Парвардигор аст. мо набояд инро фаромӯш кунем. дуогӯ бошем, аввалан ватанамон тинҷ бошад, падару модари мо осоишта ҳастанд, зану фарзандҳои мо осоишта ҳастанд, гарчанде мо аз дур аз онҳо ҳастем.